бародаро чӣ гузаште? Алҳамдулиллоҳ соқа саломат гузаштем акай. 100% ягон даво надоре? Не, ягон даво. Очрат почрат наистоде? Не, очрат, бе очрат гузаштем. Хушрӯ ина буд чӣ гуфтем? Чекои фарши ҳамин блозадо я 4 та буду. Хай гузаштем 100%. Шит гап нест. Хай ҳами Миграсион кам буд гузаштем. компания Мудина занг бизане. Ҳами любое время мошино тайёра мебарад меорад. Бе проблема бе ягон чӣ. Заказ карангре бе хавотир. О, проверение гуфта гапо. Давон нест охи бачо? Майли хай, саломат бошед. Компания хуба ба шумо тавсия метам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаран, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул хичон мераванд, бора Айдистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати бардро айрӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳромай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.